ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 9 августи соли 2023 ва пешкаши шумо 10 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад ҳавлиҳои фурӯшӣ дар наздикии Жилмассив ва Аманал бо нархҳои ҳамагӣ 250 ва 330 ҳазор сомонӣ. инчунин се хонага дар Федератсияи Россия ки кредит яъне ипотекаам гирифташ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Клуб бо нархи 150 ҳазор сомонӣ. инчунин квартираи фурӯшӣ дар Гипраземи шаҳри Душанбе бо нархи 190 ҳазор сомонӣ. ва дӯстони азиз, як хонага дар Молодежни театри шаҳри Душанбе бо нархи 260 ҳазор сомонӣ, ду хонага дар кӯчаи Маяковскии шаҳри Душанбе бо нархи 365 ҳазор сомонӣ ва ду хонага бо таъмири бениҳоят зебо дар кӯчаи Испечаки шаҳри Душанбе. хулас хонаҳои хуб дар имрӯза навормон бисёр ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои навимо бохабар бошед. инчунин аз ноҳияи Абдурахмони Ҷумӣ ва шаҳри Ваҳдат ҳам хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мегардонем. хонаи фурӯшӣ дар Каратагинский аз Жилмассив то хона 3 километр мебошад. раҳи худи хона через Жилмассив аст. дӯстони азиз, кадом надонад Жилмассив дар куҷо аст? як остановка аз сеюм база болотар ва ду остановка аз повороти аэропорти шаҳри Душанбе то Жилмассив мебошад. дӯстони гиромӣ, барқш шаҳрӣ, об соатаки мегӯяд соҳибаш, заминаш 6 сотиқ замин аст. 4 дар хона дорад, якта ҳамом. дар ноҳияи рӯдакӣ дохил мешавад. дӯстони азиз, лекин сентябрда шаҳр мегузарад, мегӯяд соҳиби хона. шаҳр яъне ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе мегузарад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. нархи хона бошад ҳамагӣ 250 ҳазор сомонӣ. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ тарафи Аманал, дӯстони азиз, боло шаҳри ноҳияи рӯдакӣ мебошад. аз Аманали шаҳри Душанбе то хонаи ҳамагӣ 2 километр аз. дӯстони гиромӣ, 330 ҳазор сомонӣ мебошад. ҷои мешудагиш, об ҳамавақта, барқ ҳаст. ҳоҷатхонаи берунаи септикӣ ҳам дорад. якум ошонаи таъмираш ба пуррагӣ тамом шудагӣ аст. дар якум ошона 2 дархона ҳамом ва ҳоҷатхона ҳаст. дар дуюм ошона 3 дархона термексам ҳаст. об дарони хонада, дуюм ошонаи дарош харидагиай, треза задагиай, танҳо 2 треза барои навеси дуюм этажа мегира харидор, тамом, мегӯяд соҳиби хона. сантехникӣ кардагиай, электрикиш кардагиай. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. фақат харидори аниқ занг занад, хоҳиш мекунад соҳиби хона. марҳамат дӯстони азиз. гирди ҳавлӣ ба пуррагӣ маҳкам мебошад. сурати проектшам дар ҳамин навормон мондагием дӯстони азиз. харидор фақат занг занад, марҳамат, срочно фурӯхта мешавад. аз номи каналмон муроҷиат кунед. 4.5 сотиқ замин аст. аз Аманали шаҳри Душанбе то хонаи ҳамагӣ 2 километр мебошад. Аманал, дӯстони азиз, кадоме надонад, аз 9 километр як остановка поёнтар аст. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия шаҳри Рязань. ин хоная мешавад ҳамчун ипотекаам гирифтан. дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунед, ҳозир ҳамашро ба пуррагӣ мефаҳмонем. се хонага бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 16 ошона иборат аст. 2 талиф дорад, ҳамавақта кор мекунанд. бинои советӣ, газ, отопление, оби гарм, хунук ҳамавақта ҳаст. таъмири нормалӣ дорад, мегӯяд соҳиби хона. трезош ҳамаш пластика. дар наздикиш гипермаркети Калон, Лента, Глобус, Леруа, Мерлен, Европа. пешком 5 минута. дар шаҳри Рязань хона ҷойгир аст. дар пеши хона 2 мактаб, 3 садик, мағоза, магнит, пятерочка, таги подъезда. якум этажда скорой помощь аст. дар ҳамин доми ман, мегӯяд соҳибаш, Подмосковье, ай Москва 2 соата раҳ мебошад.
оиди кредит ипотекаи ҳамин хона дӯстони азиз боди хатгӯшунед ҳозир мефаҳмонем чизе ки ба мо соҳиби хона навистагиай. Коми харидор бошад конкретно ипотека кредит полностью документально юридически туғри када метем. Коме гражданство Россия надорад ба паспорти тоҷикӣ ипотека кредит туғри када метием хонара. Полностью документально юридически хонара ба номи харидор карда метием, патом сум мегирем, пешакӣ пул намегирем. мегӯяд соҳиби хона. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 6889 мебошанд, WhatsApp имо доранд, аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. соҳиби хона мегӯянд ки ман худам соҳиби хона полностью ҷавоб мегӯм 100% документально юридически туғри када метем. ҳамин гапҳоро ака хайрдор да расонем, ина марҳамат расондем. нархи ҳамин хона 3,400,000 рубл мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. дӯстони азиз, агар чӣ саволе ки шумо пайдо карден ба соҳиби хона муроҷиат кунед. марҳамат. 3 хонага 55 квадрат дар шаҳри Рязань. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб, қитъаи 4, маҳаллаи Зарнику. 3 сотиқ замин ва 2 дар хона дорад. дар ва трезаям дорад. даруни хонаҳо падъабои тайёрай, беруни хона шкатулкардагӣ. ҳоҷатхона дорад, ҳамом дорад. об надорад, ҳавзи обгирӣ дорад дӯстони азиз. ҳуҷҷат надорад, кадоми харидор бошад, документоша тайёр мекунем, метем, мегӯяд соҳиби хона. ба дарвозаи шаҳри Кулоба қарибай, маълумоти бештар занг зада пурсен. нархи хона бошад ҳамагӣ 150,000 сомонӣ мебошад. боз албатта ки муомила дорад барои хайдорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. хона дар шаҳри Кулоб ҷойгир аст, қитъаи 4, 150,000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, участкаи Киров. 3 дар хонаи тайёр медрӯи зиндагӣ мекунӣ. адрес район Абдураҳмони Ҷомӣ, участкаи Киров. документош 100%, нархаш бо маслиҳат мебошад. хонада ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp имо ҳаст. аз номи каналмон муроҷиат кунед. замини ҳавлӣ калон мебошад. 8 сотиқ замин аст. боз хотиррасон мекунем дӯстони азиз, нархи ҳавлӣ бо маслиҳат аст, яъне барои фаҳмидани нархи хона ба рақамҳои соҳиби хона занг занед, қашон маслиҳат кунед. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, тарафи Гипразе мебошад. бино аз 14 ошона иборат аст. хона якхонага мебошад, 38 метри квадратӣ. соҳибаш мегӯяд ки дуконатаам кардаш мешавад. хона дар 13 ошона қарор дорад. коробка мебошад, яъне бе таъмир, об ва барқ ҳаст. нархаш бошад 190,000 сомонӣ. боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. имо WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. ва дӯстони азиз, як чизро хотиррасон мекунем ки нархи хона барои харидорҳои аниқ арзон мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар назди театри ҷавонон, яъне молодёжни театр. якхонага мебошад бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар 5 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 5 ошона иборат аст. чӣ хеле гуфтем 28 метри квадратӣ. таъмири миёна дорад. қисман бо чизу чораш фурӯхта мешавад. бино техпаспорт дорад. барқ ва об ҳама вақта. отоплениям ҳаст. дар наздикиш детский сад ва мактаб аст. дар кӯчаи Мушфиқӣ ҷойгир аст, назди молодёжни театр ва Гулистон. нархаш бошад 260,000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар кӯчаи Маяковский ҷойгир аст, ноҳияи Сино. духонага мебошад бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои Советӣ. срочно фурӯхта мешавад. дар наздикии Правсоюз
ва худи хона дар кӯчаи Маяковский ҷойгир аст, наздикии суди Сино, отдели Сино ва прокуратураи ноҳияи Синода мебошад. нархи хона 365 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Шихеле ки мебинед, хона таъмир дорад. Марҳамат дӯстони азиз, дар бинои советӣ ҷойгир аст ду хонага. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат 10 сотиқ замин ва 10 дар хона дорад, 2 та оби нӯшокӣ, гараж барои 2 мошин, ошу ошхона, баня, 2 та оғулу дарахтони мевадиҳанда барои 2 оила низ мешавад. ивазам мешавад дӯстони азиз, смотря положениҳоро мегӯяд соҳиби хона, савдо туғри гирад. боз 4 сотиқи дигар дар дарунаш падарка. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 8465 мебошанд. ватсап доранд дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. хона дар шаҳри Ваҳдат, хуҷабои қулӣ пештараш меҳрбахши ҳозира мебошад дӯстони азиз. нархи ҳавлӣ 650 000 сомонӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар Испечак 2 ҷойгир аст. духонага мебошад бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 11 ошонаи бинои Новостройка. худи бино аз 11 ошона иборат аст. як хонага ба 2 хонага табдил додагианд дӯстони азиз, лекин чихеле ки мебинед, хона таъмири зебо дорад. дар рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон ҷойгир аст. доми Нок, дар ҳамин дом яъне супермаркети Нок аст дӯстони азиз. аз 11 ошона иборат аст. хона дар 11 ошона ҷойгир аст. мактаб, садик, бозорча, хулоса ҳама намуди хизматрасониҳо дар масофаи наздик ҷойгиранд, мегӯяд соҳиби хона. лаби раҳи калон, ҳама тарафи шаҳр да маршрут меравад. евроремонт бо ҳама ашё фурӯхта мешавад. техпаспорт дорад. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 420 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.